матлуба розиқова модари дилноза каримова овозхони маъруфи тоҷик дар 61-солагӣ дар шаҳри хуҷанд даргузашт. афроди наздик ба хонаводаи каримовҳо рӯзи 7 январ ба радиои озодӣ гуфтанд ки ӯ соати 10 шаби рӯзи шанбе ҷон додааст. ба қавли онҳо матлуба розиқова рӯзҳои ахир бемор буд ва марги наберааш диёрбек аминҷонов писари 5-солаи дилноза каримова ӯро ба тамом аз пой афтонда буд. қарор аст маросими хоксупории матлуба розиқова рӯзи якшанбе баргузор шавад. қаблан дилноза каримова дар як навори видео дар робита ба касалии писараш гуфта буд ки модараш низ дар бемористон бистарист. матлуба розиқова фориғултаҳсили шуъбаи актёрии собиқ донишкадаи санъат буда солҳои 1980-87 дар филармонияи давлатии тоҷикистон ба ҳайси яккахони ансамбли бонувони рубобнавоз кор кардааст. модари дилноза каримова дар ҳоле даргузашт ки ин овозхон шаби 31 декабри соли гузашта писараш диёрбекро аз даст дод. диёрбек аминҷонов бо диагнози саратони буғум 28 октябри соли 2017 дар як клиникаи шаҳри бишкек бистарӣ шуд ва барои идомаи даври навбатии муолиҷа шаби 31 декабр ба пойтахти ҳиндустон шаҳри деҳлӣ парвоз кард. пас аз чанд соати расидан ба бемористон кӯдак ҷон дод. дар давоми чанд ҳафтаи моҳи декабр бо дархости хонаводаи каримовҳо афроди хайрхоҳ барои амалиёти кӯдак маблағ ҷамъ карда барои сеҳатии ӯ дуо мекарданд.